бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд аз тарафи вазорату идора ва соҳибкорони ватанӣ то санаи 1 июл наздик 100 адад сохтмони иншоотҳои таъйиноташон гуногун бунёд шуда истоданд, ки аз он 3 бинои маъмурӣ, 6 корхонаҳои истеҳсолӣ, таъмир ва таҷдиди бинои асосии беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд ва сохтмони бинои нави стансияи ёрии таъҷилӣ дар ҳудуди беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд мебошад. дар ин замина дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд аз тарафи соҳибкорон бунёди наздик 60 биноҳои истиқоматӣ низ бо маром идома дорад. бино ба итлои раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода, давоми соли равон барои 6 нафар сокинони шаҳр, ки ба хонаи истиқоматӣ эҳтиёҷ доштанд, барои онҳо аз маҳаллаи 18 манзили зист ҷудо карда шуд. ҳамчунин баҳри баланд бардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандон ва барои таъмин намудан бо қитъаи замини назди ҳавлигӣ чораҳои зарурӣ андешида шуда, бо назардошти солҳои пеш 4752 нафар аҳолии Хуҷанд барои гирифтани қитъаи замини назди ҳавлигӣ ба навбат гирифта шуданд. дар ин замина қайд гардид, ки барои эҳёи чойхонаҳои замонавӣ ва аз нав сохта ба истифода додани онҳо дар ҳамаи 22 маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар маҳаллаи Тимурмалик сохта истодем, ки дӯстои наздик алқи ба истифода метем. оиди ин масъала мо корбарӣ карда истодем, нақша дорем, ҳам дар соли 2022 ҳам дар соли 2023, ки мана дар ҳар як маҳалла бояд ки чойхонаи миллӣ бо ҳамон тарзи пештаре ки 40 буд, кандакорӣ, тамоми шароитҳо, имкониятҳош кардӣ сохта ба истифода метем ва дар паҳлӯи он албатта бо талаботи ҳамон маҳал, агар барои маҳал дорухона лозим бошад дорухона, агар сартарошхона лозим бошад сартарошхона ва лоиҳаи наве ки мо имрӯз кардем, мана якумин бор ҳозир бо дар маҳаллаи Тимурмалик мешавад, як бинои иловагӣ барои занҳои ҳамон маҳал, ки мо бо мана таҷҳизотҳо харидорӣ карда насб карда метем барои касбомӯзӣ. зимни баргузории нишасти матбуотӣ раиси шаҳри Хуҷанд дар баробари иттилоъ додан доир ба фаъолияти 6 моҳаи хоҷагии халқи шаҳри Хуҷанд ба саволҳои намояндагони васоити ахбори умма посух дод. аз ҷумла ба суоли чаро гузаргоҳи назди меҳмонхонаи Эҳсон то ҳол фаъолият намебарад, посухи Фирдавс Шарифзода чунин буд. гузаргоҳро таъмир кардем, дар оянда дар назди меҳмонхонаи Эҳсон як гулгашти замонавӣ сохта барои мардум ба истифода додем. боз дар паҳлӯи он ҳозир чиклаки дестори 4 хонаи баландошиёна бо марказҳои хизматрасонии 3 ошиёна сохта истода аст, ки рӯзҳои наздик бояд ки ба истифода дода шаванд. ҳамоне ки ин марказҳои савдо ба истифода дода мешавад, албатта ин гузаргоҳ мувофиқи мақсади худ кор мекунад. лекин мо ҳам мехостем ки ин гузаргоҳ ҳозир ба кор дарорем, аз ҳисоби ки дар даври шӯравӣ ва як ҳам хадаш паст, ҳам як масоҳати кам бошуда, ки дар он ҷо на ягон фурӯши ягон мағоза ягон ташкил карда намешавад, вале бояд ки ҳамчун фақат гузаргоҳ истифода баранд. лекин аз ҳисоби ки ҳамон имрӯз талабот нест, барои ҳамин кор накарда истодаст. имрӯз маркази савдо ба истифода диҳам, албатта вай ба кор шурӯъ мекунад. зимни нишасти матбуотии раиси шаҳри Хуҷанд, ки он 1 соат идома кард, беш аз 30 нафар рӯзноманигорон ба саволҳои хеш ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. Муниса Атаева, Валиҷон Дуисматов, Азия.